Федерация Россия шаҳри Москва 21 октябр соати 19 бо дархости миллион муштарии сомонаҳои иҷтимоӣ тоҷикони муқими Русия консерти ҳунармандони эстрадаи тоҷик Баҳодур Ҷураев чазанда мегирам бадат хушру медонид равама маҷбурӣ додан агар чашмаки мезадум духтарако мемурдан ва Шаҳло Давлатова غریبی ما را کرده جدا شاید نیمی شب میایی جنوب 21 октябр соати 19 ресторан Асаки Холл метро Текстилшик кӯчаи Юных Ленинцев 12 дархости чиптаҳо бо рақами 8 977 13 05 555 дер намонед. Баҳодур Ҷураев ва Шаҳло Давлатова месароянд.